Дадаш мо расида ё не? Хеле ки шумо хоҳиш кардем, ина имрӯз мо омадем. Имрӯз ова қоқ кардан, ҳаққи муҳоҷиро хостем дуо кунем, ки дар ҳақиқат дуогӯ будан. Бош, ина бачаакам ғалидагӣ буд, ира соқу саломат, худоро шукр, як ҳамсоя наҷот дод, ина ира гирифтем. Салом алайкум, бародарҷоно. Айни ҳол ҳузур дорем дар шаҳри Ҳисор, дар Стройматериал, дар магазини акаи Ҳоҷи Олим. Акаҷон, салом алайкум. Шифиротон чанд сумия, ака? Мо шифери бисёр намуд дорем, ака, на Душанбе. Чанд намуд дорӣ, акаҷон? Я 8-10 намуд дорем. 8-10 намуд шифир буда, бародаро. Шифири Душанбе, шифири Ҳисор, боз шифири чанд ҷо, а? Қазоқистон, Россия, шифирои чанд ҷо. Ку гуфтӣ, чим чихали мезанем, чӣ кор мекунем? Ку ба Шифери Душанбе. И шифири Душанбе, а? Мана шифери Душанбе волна. Э, на савдогар Аю. Диде, бародаро, баъди чиштон мана шифири Мана Душанбе. Шифер боз сапа саат истода, ягон чи намешавад. Сапа саат истода, ягон чи намешавад. Бо ҷа тахта дорем, бисёр чизо дорем, ҳамаша нишон метиҳем. Ина, бародарҷоно, ин шифири Қазоқистон буда. Ё навията партофтан, ман чота боварим наомад, иша хидм мехоҳам партом. Дар ҳақиқат шифирои зур, шифирои сахт, шифирои бақувват, намешикастагӣ шифир. Бародарҷон, куби тахта чанд шумо? 4300 сомони куби тахта, ака, куби пураш. Куби пураш 4300 14 сомон. Ба 14, 25 донаш, як куб, донаш 170 сомон. Донаш 170 сомон. 4 ровна ба 14 ровна, 29 76, як куб, донаш 120 сомон. Тахти куҷоя, ака? Тахтаи сасна, ин Красноярск. Ини Красноярск край, а? Тахтаи сасна. Иркут камаса тахта. Тахтаи Иркут. Тахтаҳо бисёр намуда аст. Сасна аст, пихта аст. Тахтаҳои сасна, тахтаҳои пихта, тахтаҳои Красноярск край, тахтаҳои Ай 3 Иркут. метра то 6 метра тахта. Ай 3 метра то 6 метра тахта дорем, бародаро. Марҳамат, дар ҳамин номерои акаи Олим занг занен, бо ба праги любой нархша худиш гап мезана ака. Хеле ки мебинен, ина як якним ду километр рафтагӣ буда, мо ёфтем аидмонам. Салом алайкум, бародарҷоно. Чӣ хеле ки шумо хоҳиш кардем, ина имрӯз мо омадем. Имрӯз ова қоқ кардан, ина бачаи бародара ёфтем. Бачаак хай як ҳафта пеш, рӯзи ид гузашта, 10 рӯз шуда, 10 рӯз пеш. Бародар, ина гап зан, гапота чӣ гап дорӣ? Дар гуфти, дар ҳаққи муҳоҷиро хостем дуо кунем, ки дар ҳақиқат дуогӯ будан, переживать кардан, моро пурсиданд, ки мақсад, ака, ҳамин видео чӣ шуд? Мо ҳам гудака ҳамин рӯз дар хок супоридем, бародарҷоно, гудака. Ина падараш, ина бобош, ина бачаакам ғалидагӣ буд, ира соқу саломат, худоро шукр, як ҳамсоя наҷот дод, ина ира гирифтем. Ака Ашуралиҷон, чӣ гуфтани, бародар? Ҳай, чӣ гӯм, бародаро, ҳазор раҳмат ба мардуми ноҳияи Ҳисор, ҳамаи ҷамоатҳо, маҳаллаҳо. Тақрибан 300 нафар одам ҳамин рӯз дар ҳамин ҳаракат, ҳамин ҳашари мо иштирок карданд. Ҳамашона раҳмат. Мардуми маҳаллаи Деҳқонобод, Дичнора, Хирманак, Чиптура, Гулрез, ҳамаи маҳаллаи қадқади канал. Бес шаҳри Ҳисор хеста буд. Шаҳри Ҳисор. Касе ки дар ин масъала бетараф набуд, ҷисман, рӯҳан бо мо буданд, як ҷаҳон миннатдорӣ. Худо хоҳад, зиндаву саломат бошем. Ба ҳақшон мо дуо мекунем. Парвардигор касе ки дар ҳамин масъала, дар ин маърака саҳмша гузошт, иштирок кард, дуруни об дуромад, хусусан коргарои ҳамон ҳолатҳои фавқулодаи Ҳисор дар шахси Ҳакаи Баҳром, ҳолатҳои фавқулодаи Душанбе. Ташаккури зиёд ба раиси шаҳри Ҳисор муҳтарам Қосимҷон Раҳбар, шахсан қабул кард, шахсан роҳбарӣ карданд ҳамин маъракая. Ҳар лаҳза хабардор буданд, омада хабар гирифтанд. Ташаккури зиёд. Мардуми муҳоҷире ки дар ҳаққи мо дуо карданд, ҷисманам ки бо мо набошед, рӯҳан бо мо будед, ҳазор раҳмат. Мумкин дуои шумо сабаб шуд, ки ҳамин Бачаак мо ёфт шуд, худо ба шукр, 100 бор шукр, 100 000 бор шукр. Ҳақ ҳаматон ҳазор раҳмат. Мо миннатдор, мо миннатдор. Иншаалло, ки мо ҳам ба ҳаққи шумо дуо гӯем. Касе ки хуб ҷисман, хуб рӯҳан, хуб ба кадом навош дар фикри мо будан, ҳамашонро ҳазор бор раҳмат, ташаккури зиёд. Мо бачаонро ёфтем, ба хок супурдем дар маҳаллаи Дучнора, маҳаллаи Хумонда. Як бор дигар як ҷаҳон миннатдорӣ. Шумо ям чӣ гуфтане, амакиҷон? Ман аввал ба шумо миннатдории худам баён мекунам. Миннатдорем, ака. Шумо ҳамин шумо сабаб шудем, ҳамин одам. Миннатдорем. 45 000 ҳамин барнома. Мо хирсанд шудем, ки мо сабаб шудем, ҳамин кӯдака ёфтем. 45 000 ин ба даҳани осон нест. Ин қадар одам аз ҳамин видео хабардор шудан, ҳама қариб дар занг дар алоқа буданд, дам ба дам мепурсанд, ки чӣ шуд, чӣ нашуд. Шукронаи худо, мана дар ин рӯзи 10-ум бо ташаббуси раиси шаҳри Ҳисор муҳтарам Қосим Раҳбар обо хушк карданд ва ҳамин об кам шуд ва мо ҳамин ҷасади наберашаи худро ёфтем. Соати 12, мана соати 1:30 ҷаноза кардем, до соати 2 дар хок супурдем. Ҳамамон гӯё ки умедмона дигар кандем. Ана дигар чӣ хел гӯям, як ҷаҳон ташаккур ба ҳамаи он шахсое, ки дар мо ҳамроҳӣ карданд, ҳамроҳи мо буданд, дам ба дам занг мезаданд, мепурсанд, чӣ кор кунем. Ҳол аҳволи шумо пурсон мешудам. Муҳтарам раиси шаҳр худшон соати 5 саҳар аллакай дар ҷои воқеа буданд. Ҳамин саҳар соати 5 саҳар омадан, гуфтанд, ки бачаҳо, манам 2 рӯз об хоқ дар пеш мо занг, 2 рӯз об хоқ, манам кор кунем. Баъд неки баъди коргарони ҳолатҳои фавқулода аввал ба ё медоранд ва корашон ҳамин. Шумо ки шахси гражданӣ ҳастед, шумо баъди ин агар баъди вай соати 11, 12 баъд дароед. Ина боям сахт хизмат кардам. Хай, коре шуд, ки ҳамин рӯз ҳамун набераша мо ёфтем. Главное, мо маит мо наёфтем, бурдем, дар хок супурдем. Супурдем, ҳам ба расм мурсим. Шаҳид мона. Дар ҳақиқат шаҳиди вай, барое ки вақте дар кафан печондем, баъди вай худ биниш хун омад, кафан хунрӯ шуд, ҳама шаҳид шуданд. Як ҷаҳон ташаккур ба ташаббускори шумо, ки мана ҳамин корро ташкил кардед. Мана ҳамин сабаб шуд ё дуои бисёрӣ гуфтед бисёрам, ки муҳоҷирот дуои ино сабаб. Муҳоҷирот дуо кардан, ака. Ҳар як 245 000 просмотр шудагай видеомон. Ай ҳаминҷа қариб ҳазорта комментария зиёд шуда. Бале, як ҷаҳон агар агар ино ман ба сухан гуфта наметавонам, ин қадар миннатдорие, ки мо мехоҳем ба шумо баён кунем. Акаҷон, ҳамин даҳақ мо фақат дуо кунен, халос, ягон чи дар кор нест, дуо. Боқӣ сарбаланд, хонаобод. Видеоро поделиться кунем, то ҳамин 245 000 бародармон бибина, ки мо писари даров ғалтидагиро ёфтем. Ё ду кас будан. Ина якум ту ғалдӣ, якум Абдулло ғалтидан. Ту як бор хез кани айҷод. Ту чӣ ном дорӣ, бачаҷон? Акбарҷон. А ту чӣ хел хита партфтӣ давобад айдими Абдулло? Даст ба даст буда ё ки ту хита ҳамхе партфтӣ? Хита партфтӣ, додарта халос кунум гуфтӣ? А, мошаллоҳ, молодец, гапат надорум. Чанд солаи ту? 8 сола гудак ай думи 6 сола гудак хича партфтагиай, бародарот, ай думи додараш. Ана ира бародарӣ меган. Чӣ гуфтанем, мехоҳам, ки ҳамаи мо тоҷико бародар монем. Зинда ва саломат, дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошен. Худои Худованди карим аҳ ин рӯзи сахтира ягон тай мо дигар набинем, ба ягон кас нараса. Омин. Омин. Аллоҳу акбар. Ҳамун коргарое, ки худ давлатӣ бошанд, хоҳ бошанд, бо ҳамин кора мусоидат карданд. Раисони ҷамоатҳо, раисони мана маҳалла, раиси маҳаллаи Деҳқонобод, раиси маҳаллаи Дучнора мусоидат карданд, дар маъракаҳои ма буручук карданд, мусоидат карданд, дастгирӣ карданд. Ба ҳамашон як ҷаҳон ташаккур. Саломат, зиндаи сарбаланд. Ташаккур, ҳаматон ҳазор раҳмат. Ана кам. Акай Комрон, шумодам ҳазор раҳмат. Як сабабе шуд, ки ба воситаи шумо Миннатдорем. мардум дар ҳаққи мо дуо кардан, ҳам маит ма ёфтем. Миннатдорем, брат, миннатдорем. Ами як чи дигар гуфтаним, брат, яду барои ахмақое, ки нависиян комментарияда, ки чанд сум гирифтӣ. Ту дони худо, брат, ами бугу, ки ман ҳами ту ягон сум гирифтум, ами Астағфируллоҳ, ҳами қарузе ки омадем, ягон чи пурсидум? Ту дони худо. Овоза кардиям, ки мо дар вазорат пул супурдем. Мо ҳамҷа инсонои иштагӣ будиям, ки рафтем, дарҳол алоқа бурмодан ба раиси шаҳри Ҳисор. Раиси шаҳри Ҳисор рафти қабул кард. Инсонои беҳтарин чӣ хел қабул кард. Ту мара бугу, бародар, ки ягон сум ман гирифтум, брат. Ин хел гап ягон вақт нашуда. Хеле гап ягон вақт нашудай, нашудай. Алҳамдулилло, бародарҷоно, моам мусулмонем, моам фарзанд дорем. Наход дар ҳамин ҳолат мо сум кор кунем. Илтимос, бародаро, гапи сахт, гапи қабеҳ назанен. Монен, ҳами коромона мо давом тиҳем. Ина мо сабаб шидем, ова қоқ кардан. Ина бародара ёфтем, фарзанди ҳами акара ёфтем. Зинда бошем. Тамом бикш. Дастон хубӣ набиёд, чида кор бадӣ карданд. Ҳад як Хонат хеле хубӣ.